Дар барномаи Ахбори Озодӣ фишурдаи хабарҳои Тоҷикистону ҷаҳонро ба шумо пешкаш хоҳем кард. Салом, ман Мумин Аҳмадӣ ҳастам. Имрӯз 28 сентябр аст. Дар барнома ин гузоришҳоро дорем. Дарди кӯҳнаи бебарқӣ дар Тоҷикистон хуруҷ кардааст. Мақомот мегӯянд, дар кишвар лимит ё маҳдудият эълон накардаанд. Ҳамин давлати мо чӣ дора? Як свет. Дига чӣ дорем? Дига аз чӣ мебарем? Ҳамин свет ҳам ки набошад, дига мо. То поёни муҳлати авфи амвол 4 моҳи дигар мондааст. Чаро ҳанӯз соҳибони манзилҳои ғайриқонунӣ соҳиби санадҳои қонунӣ нашудаанд? Гуфта будастанд, ки бо меоем, барои мо интизори ҳам воем, ки хай биёянд, мо ҳамин документҳоро қонунӣ кунем. Мусалмонони саросари дунё 27 сентябр зодрӯзи паёмбари исломро таҷлил карданд. Гузориш аз масҷиди Ал-Ақсо. Ду корманди фурудгоҳи байналмилалии Душанберо бо гумони ғайриқонунӣ фиристодани тилло ба Ҳиндустон боздошт карданд. Нафарони огоҳ аз ҳодиса ба Радиои Озодӣ гуфтанд, ки боздоштшудаҳо ба воситаи мусофирон аз Душанбе ба Деҳлӣ тилло фиристоданд. Мақомоти Ҳинд дар аввали сентябр хабар дода буданд, ки аз мусофирони тоҷик дар Деҳлӣ 5 кило тилло пайдо карданд. Манобеи Радиои Озодӣ мегӯянд, додситонии нақлиёт ба зидди ду корманди боздоштшуда бо иттиҳоми қочоқ ба миқдори калон парванда кушодааст. Дар сурати тасдиқи иттиҳом ба онҳо ҷарима ё то 8 соли зиндон таҳдид мекунад. Назари наздикон ё вакилони мудофеи гумонбарон ба қазия маълум нест. Солҳои гузашта низ баъзе аз кормандони фурудгоҳи байналмилалии Душанбе ба қочоқи тилло муттаҳам шуда буданд. Барномаро бо хабари дигар идома медиҳем. Дарди кӯҳнае, ки солҳост бо оғози фасли сармо сокинони Тоҷикистонро азият медиҳад, боз хуруҷ кардааст. Сокинони бархе деҳоти кишвар мегӯянд, аз ҳоло нерӯи барқро бо маҳдудият дастрас мекунанд. Солҳои гузашта мақомот эълон мекарданд, ки бо сабаби поин рафтани сатҳи об дар обанборҳо лимит ҷорӣ карданд. Ҳоло мақомот мегӯянд, маҳдудият нест. Ҳамкорам Искандари Фирӯз ва Амир Исоев дар ин бора гузориш омода карданд. Сокинони манотиқи мухталифи Тоҷикистон аз камбуди нерӯи барқ шикоят мекунанд. Ҳарчанд расман дар кишвар ба истилоҳ лимити барқ эълон нашудааст, вале аз чандин минтақа хабар мерасад, ки мавсими қатъи барқ сар шудааст. Саидназар Алиев, фурӯшандаи гази моеъ дар шоҳроҳи Душанбе Шоҳанбарӣ, рӯзи дуввум аст, ки генератор истифода мекунад. Генератор дар як шабонарӯз то 15 литр гази моеъ сарф мекунад. Динай барқро куштиян, мисол ака бега соатҳои 10 куштан, саҳар соати 5 додан. Боз хай мо дини саҳар бо мисол аз соати 9 буд 10 куштан шудам, ин тоза нест. Мисол дивжок кор костем. Ака мо гуфтем, хай дар радио, дар телевизор эълон набуд. Аксари сокинони дараи Шоҳанбарии шаҳри Ҳисор низ мегӯянд, ки 2 рӯз аст бебарқ мондаанд. Ҳама душвориҳо. Ҳамин давлати мо чӣ дора? Як свет. Дига чӣ дорем? Дига аз чӣ мебарем? Ҳамин свет ҳам ки набошад, дига мо бедасту по. Дар ин маҳалла бинои мактаби навро месозанд. Устоҳо мегӯянд, ки агар бо нерӯи барқ таъмин бошанд, сохтмонро 1 ё 2 моҳ пештар анҷом медиҳанд. Сокинон барои пухтани ғизо дар хонавода мушкилӣ надоранд, аммо кӯдакон дар тайёр кардани дарсҳояшон душворӣ мекашанд. Хақ газ пас ҳастай. Газ дорем, қишлоқай охи ҳаст, ҳаст хору хасу тапакам эчи ҳаст, мепазем, мехӯрем дамда. Ҳанӯз фасли гармост ва истифодаи барқ ҳам зиёд нест, вале маҳдудият ба нерӯи барқ хеле барвақт оғоз шуд. Нозирҷон Ёдгорӣ, намояндаи ширкати барқи тоҷик, дар суҳбати телефонӣ сабабҳои ҷорӣ шудани маҳдудият дар истифодаи нерӯи барқро гуфт. Шикоятҳо мерасанд, ки маҳдудиятҳо ҳатто ба марказҳои шаҳру ноҳияҳо ба мисли Панҷакент ҳам расидааст. Дар баъзе минтақаҳо мақомот дастрасӣ ба нерӯи барқро ҳамчун фишанг истифода мекунанд. Ба навиштаи яке аз корбарон аз ноҳияи Нуробод, мақомот интиқоли нерӯи барқро дар деҳаҳои Дегай ва Даштии ҷамоати деҳоти Меҳробод қатъ карда гуфтанд, То ба мо солдат надиҳед, светро намебинед. Мақомот иддао доранд, ки бо анҷоми сохтмони нерӯгоҳи Роғун камбуди нерӯи барқ рафъ мешавад. Баъд аз ба кор даромадани ду чархаи аввали ин нерӯгоҳ ҳам вазъи таъминот бо барқ беҳбуд надид. Бинандагони муҳтарам, дар минтақаи шумо таъмини барқ чӣ хел аст? Ба мо нависед. Парвандаи як зодаи Тоҷикистонро дар Екатеринбург танҳо пас аз 3 соли боздошт ба додгоҳ фиристоданд. Беҳрӯз Ғаниеви 30-соларо ва ду ҳамроҳаш, ки ба терроризм, ғайриқонунӣ нигоҳ доштани силоҳ, таҳияи маводи тарканда ва ҷиноятҳои дигар гумонбар медонанд. Пайвандонаш иттиҳомро рад мекунанд. Созмони ҳомии ҳуқуқи Мемориал ҳар серо маҳбуси сиёсӣ дар Русия номидааст. Ҳамкорам Мирзонабӣ Холиқзод мавзӯъро таҳқиқ кардааст ва барои шарҳи бештар бо мост. Мирзонабӣ, ин муҳоҷири тоҷик ва ду ҳамроҳашро дар чӣ шароит ва бо кадом далел боздошт карданд? Салом бинандагони гиромӣ, салом Мумин. Суҳбате ки бо модари Беҳрӯз Ғаниев, Файзинисо Ғаниева доштем, гуфт ки мақомоти интизомии Сургут писари ӯ ва ду нафари дигарро барои қасди оташ задани як масҷид дар Сургут боздошт карданд, ки тайи ин 3 соле ки онҳо дар боздоштгоҳ ҳастанд, чандин маротиба таҳқиқот анҷом шудааст, вале ҳамчунин қасд доштани онҳо аз тарафи мақомоти интизомии маҳаллӣ то ҳанӯз собит нашудааст. Ба нақли модари Беҳрӯз, вай як ширкати хусусӣ бо номи Ғаниев Бейбе дошт ва аслан бо ороишу таъмири манзилҳои зишт машғул буд ва ҳамин масҷидро таъмир карда буд ва дар ҳамин ҷо намозҳояшро ҳам мехондааст. Беҳрӯзро моҳи апрели соли 2020 ҳамроҳи ду нафари дигар, Артем Ватрия ва Гамид Датаев, шаҳрвандони Русия дастгир карданд. Мақомоти Русия мегӯянд, аз хонаи онҳо борхалтаи пури силоҳ ёфтанд ва ҳар се ба терроризму ҷиноятҳои дигар муттаҳаманд. Қонунгузории Русия барои ин солҳои дарози зиндонро пешбинӣ кардааст ва модари Беҳрӯз хонум Ғаниева иттиҳомҳоро сохта медонад, чун иддао дорад, ки мақомоти интизомии Русия силоҳҳоро дар манзили писараш гузошта ӯро дастгир карданд. Зимнан созмони ҳомии ҳуқуқи Мемориал ин парвандаро сохта номида гуфтааст, нерӯҳои амниятӣ аз фаъолоне ки аз ҳаққи мусулмонони маҳаллӣ дифоъ мекарданд ниқор мегирад. Дар гузориши созмон аз моҳи декабри соли гузашта омадааст, Артем Ватрия барои ҷалби таваҷҷӯҳи расонаҳо ба нақзи густардаи ҳуқуқи мусулмонон кор мекард ва ин созмон 3 боздоштшударо маҳбуси сиёсӣ ном бурда навиштааст, ки дар силоҳҳои пайдо шуда изи дасти онҳо набудааст. Мирзонабӣ, чаро тафтиши ин парванда 3 сол тӯл кашидааст? Чун дар таҷриба як ҳодисаи камсобиқа аст. Бале, воқеан суоли баҷост. Ба нақли пайвандон, Беҳрӯз Ғаниев ва ду ҳамроҳаш соли гузашта дар боздоштгоҳ даст ба гуруснанишинӣ зада, аз мақомот хостанд, ки сохта будани иттиҳоми зидди онҳоро санҷанд. Вале мақомоти Русия ба ин талаб вокуниш накарданд ва ба гуфтаи наздикон пас аз чанд рӯз Беҳрӯз ва ду ҳамроҳашро аз боздоштгоҳи Сургут ба Екатеринбург бурданд ва интизор меравад дар аввали моҳи оянда додгоҳ муҳокимаи парвандаи онҳоро шурӯъ кунанд. Пайвандони инҳо мегӯянд, сабаби тӯлонӣ шудани баррасии парванда вуҷуд надоштани далели кофӣ дар тафтишот аст. Хонаводаи Беҳрӯз Ғаниев соли 1994 ба Русия кӯчида, шаҳрвандии ин кишварро гирифтаанд. Модараш аз мақомоти Тоҷикистон ҳам дархости кӯмак дорад. Мақомоти рус даҳҳо зодаи тоҷикистонро бо гумони ифротгароӣ боздошт карда ва бархеро ҳангоми боздошт куштаанд, вале дар аксар маврид коршиносон парвандаҳои онҳоро сохтаи мақомоти рус медонанд. Ташаккур, Мирзонабӣ. Гузориши пуррат дар ин бораро дар сомонаи Радиои Озодӣ бихонед. То анҷоми муҳлати авфи моликият чанд моҳи дигар мондааст. Мақомот ваъда дода буданд, ки молу мулки ғайриқонуниро дар авфи навбатӣ қонунӣ мекунанд. Вале бархе соҳибони манзилҳои ғайриқонунӣ натавонистанд соҳиби санадҳои қонунӣ гарданд. Ҳамкорам Барод Юсуфӣ ва Алишер Зарифӣ гузориш медиҳанд. Қурбонбӣ Шоҳқулова, сокини маҳаллаи Чорякорон, воқеъ дар теппаҳои канораи шимолии Душанбе, 5 сол аст дар ин манзили навсохт зиндагӣ мекунад. Манзиле ки мисли хонаи ҳамсоягонаш ҳуҷҷатгузории қонунӣ нашудааст. Ӯ аз қонуни авфи амвол огаҳӣ дорад. Омабдастай, 3 нафар омабдастай на кумитаи замин омадан, бо меоянд. Гуфта будастанд, ки бо меоем, барои мо интизори ҳамвоем, ки хай биёянд, мо ҳамин документҳоро қонунӣ кунем. Чунин маҳаллаҳои навбунёд дар атрофи шаҳри Душанбе солҳои ахир хеле зиёд шудааст. Тақрибан аксари замини зери ин маҳаллаҳои навбунёд ба қаламрави ноҳияи Рӯдакӣ шомил мешуд. Ориф Хоҷазода, раиси Кумитаи замин ва геодезӣ, дар нишасти ахири хабарии ниҳодаш гуфта буд, ки махсусан дар ноҳияи Рӯдакӣ маҳаллаҳое ҳаст, ки 15-20 сол қабл бунёд шудаанд, аммо ҳуҷҷаташон қонунӣ нест. Дар кадом асос ҳамина сохтумон кардӣ? Гӯяд, як ҳуҷҷати ки қалбакӣ аст, дигар аст, бурода нишон медиҳад. Гуфти, ман ин ҳуҷҷата ман ба додам, ман ҳамин. Лекин ки кардааст ҳамуна? Ҳамааш ба ҷавобгарӣ кашида шудааст. Мо имрӯз ҳамина меомӯзем, кадом ҳолатое ки бартараф каранда кор, ҳатман мо бартараф мекунем. Агар ин хел моним, агар ин хел моним, агар зиёд шуда рафтан мегирад, пеши роҳи ина гирифтан накор, дар доираи қонун ҳамина корбарӣ кардан мо дакор. Ба гуфтаи Ориф Хоҷазода, манзилҳое ки зери хати сурх бунёд шудаанд, мавриди омӯзиш қарор дода, хулосаро ба ҳукумати Тоҷикистон пешниҳод хоҳанд кард. Зери хати сурх чарогоҳҳо, заминҳои обӣ ва заминҳои барои сохтмони бино номуносиб шомил мешаванд. Қонуни афви амвол барои расмӣ кардани манзилҳои ғайриқонунӣ шартҳои муайянро пешбинӣ кардааст. Ҳамаи амволи ғайриманқул, ки аз тарафи шаҳрвандон барои истифодабарии шахсияшон ё барои пеш бурдани фаъолияти соҳибкорӣ худсарона сохта шуданд, тибқи муқаррароти қонуни мазкур метавонад қонунӣ гардонида шавад. Вале шарти асосияш ин аст, ки қитъаи замине, ки дар он ҷо ин биноҳо сохта шуданд, бояд тибқи тартиби пешбинӣ намудаи қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон ба онҳо вобаста карда шуданд. Қонуни Тоҷикистон дар бораи афви амвол охири моҳи июни соли 2021 аз сӯи парлумони Тоҷикистон қабул гардида, муҳлати анҷоми он ду дафъа дароз карда шуд. То анҷоми муҳлати навбатӣ 4 моҳи дигар боқӣ мондааст. Масъулин ҳадаф аз қабули ин тарҳро фароҳам овардани шароити мусоид барои ҷалби сармояи шаҳрвандон ба иқтисоди миллӣ, таъмини шаффофият, коҳиш додани ҳиссаи иқтисоди пинҳонӣ, бозгардонии дороиҳо ва маблағҳои шаҳрвандони Тоҷикистон ба иқтисоди миллӣ, фаъол намудани сармоягузорӣ барои рушди соҳибкорӣ унвон намуданд. Бино ба иттилои расмӣ, дар 2 соли ахир бо истифода аз ин қонун 4 миллиард сомонӣ дороӣ қонунӣ гардонда шудааст. Дирӯз, 27 сентябр, мусалмонони саросари дунё зодрӯзи паёмбари дини исломро бо тантана таҷлил намуданд. Зодрӯзи паёмбари ислом дар асоси солшумории исломии қамарӣ буда, аз ин рӯ ҳар сол 10-11 рӯз тағйир меёбад. Тафсилот дар гузориши Каюмарси Ато. Фаластиниҳои Байтулмуқаддас рӯзи чаҳоршанбе дар масҷиди Ал-Ақсо барои ҷашни Мавлиданнабӣ ва ё зодрӯзи паёмбари дини ислом ҷамъ шуданд. Масъулони ҷашнвора барномаи диниву фарҳангиро пешкаш намуданд, ки бахши бузурги он ба тафреҳи кӯдакон бахшида шуда буд. Мо имрӯз барои таҷлили зодрӯзи паёмбари ислом дар муҷтамаи масҷиди Ал-Ақсо гирди ҳам омадаем. Ин зодрӯз дар ёди кӯдакон хоҳад монд. Ибодаткунандагон бошад, дар масҷиди бостонии Ал-Ақсо намоз гузошта, таронаҳои динӣ замзама карданд. Алҳамдулиллоҳ, саршор аз хурсандӣ ҳастем. Ман барои аввалин бор аст, ки зодрӯзи пайғамбарро дар масҷиди Алақсо таҷлил мекунам. Мо фаластиниҳо ба шодии бештар ва имкони баёни хушҳолиямон ниёз дорем. Барои мо дар ин рӯзҳо маҳрумият зиёд аст. Ҳар кас наметавонад омада дар масҷиди Алақсо ин идро ҷашн гирад. Бар пояи тақвими исломии қамарӣ, паёмбари ислом Муҳаммад 12-уми моҳи рабии аввал ба дунё омадааст. Тӯли асрҳо пайравони дини ислом ин зодрӯзро бо ибодат ва хондани шеъру таронаҳои динӣ таҷлил мекарданд. Дар соли 1588 халифаҳои усмонӣ зодрӯзи паёмбарро расман иди мавлиди қандил эълон карданд. То кунун дар аксари кишварҳои исломӣ, ба истиснои Арабистони Саудӣ ва Қатар, зодрӯзи паёмбар расман рӯзи истироҳат аст. Ҷои ёдоварист, ки баъзе аз пайравони ислом, ба монанди ваҳобиён, девбандиён ва равияҳои дигари тундгаро, зодрӯзи паёмбари дини исломро ҷашн намегиранд ва онро бидъат ё худ рӯйдоди ихтироъшуда арзёбӣ мекунанд. Ба поёни барномаи Ахбори Озодӣ расидем. Худо ҳофиз.